Суба хайр, дӯстони азиз, марҳамат, анаи ламиражои новинка омадай. Ино медонед нусхаҳои итальянски шолка, нусхаҳоша итальянски шолки 1,5 нигоҳ кунед, бо ҳам нусхааш, ҳам сангош, сангои арганза задагиай, аҷоибот фасон омадай. Ози чанд ранг дора? Инаи ранги дигараш кабуд дора, сабз дора ва сирх дора. Ози сирхаш дига санг задагиай, вале ҳамин материалай. Марҳамат, бинед беҳад фасони хушрӯ, 3 метраш 190 сомонӣ. Санги майда задагиай, нигоҳ кунед. Аз наздик бо аҷоибот хушрӯ меояд. Анаи намудоша бинед, ин нусхаҳои комбахтай, и да я видеои дига нишон дода будам. О вақт сангаш дига хезадагӣ буд. Ҳози бинед чӣ хел фасон санги майда катёро додагиян. И ламиражи комбахтияй. Айдур мебинӣ, фикр мекунӣ ки комбахтай, нигоҳ кунед. Нархи 3 метраш 180 сомон. Нархи анамхе санги майдаи зиёдаш. Оз як намуди дигашам астаям хеле комбахтиёра нишон метим. Касе ки мехоҳа омада харидорӣ куна, биёед тарафи Корвон Сити, 012, якум ряд 319 контейнер. Ози нусхаи дигашам барои шумо пешниҳод мекунам. Тамошо кунед. На марҳамат, анаи нусхаи дигаришай комбахтира. Иш 170 сомон. Ино бинед. Комбахт барин метова. Санги майдаи кабуд задагиай. Видеои пурраш имрӯз шава агар бо бегони дига ламиражора мепартом. Тамошо кунед ва нависед, чизе ки дар корайтона нависед.